Модар фаришта буд, вале болу пар надошт. Шояд ки дошт болу пар, аммо хабар надошт. Ё дошт огаҳӣ зи пару боли хеш, лек майли ҷудо шудан зи ману аз падар надошт. Дар кӯдакӣ ба модари худ хостам барам як туфа, лек ҷайби ман он лаҳза зар надошт. Дарёфтам ба айни ҷавонӣ ва он замон ҷуз ишқи ёр сина ҳавои дигар надошт. Рӯзе ба ёди ҳадя фидодам, ки модарам рӯи лабаш ба ғайри видои писар надошт. Модар фаришта буд, пари худ кушоду рафт, аз бас илоҷ пеши қазову қадар надошт. Модар фаришта буд, дақиқан фаришта буд, гарчи ба дӯш болу паре ҳам агар надошт. Одамиро гар Худо орад нахуст, одамиятро кунад модар дуруст. Модари фархунда шогирди худост, устоди даргоҳи кибриёст. Салом, ҳамроҳони азиз! Инак маркази Хирад тасмим гирифтааст, ки озмунеро таҳти унвони «Андар санои модар», бахшида ба рӯзи гиромидошти модарони азиз, барпо намояд. Ин озмун дар ду бахш иборат аст: бахши назм ва бахши наср. Шумо дар бахши назм метавонед он ҳама порчаҳои шеърӣ, рубоӣ, қасида, ғазал ва умуман порчаҳои назмӣ, ва дар бахши наср бошад, қисса, ҳикоя ва андешаҳое, ки бахшида ба модарон ҳастанд, метавонед дар назди дурбини телефонҳои худ сабт намуда, ба нишони Хирадбод дар Телеграм бифиристед. Дар ин озмун аъзои ҳакамон иштирок мекунанд ва тарзи шеърхонӣ, мазмун ва комменту лайкҳо ба инобат гирифта мешаванд. Нафароне, ки дар ин озмун сазовори ҷои аввал мегарданд, сазовори 500 сомон, ҷои дуввум бошад 300 сомон ва ҷои саввум сазовори 200 сомонӣ мегарданд. Дар маҷмӯъ ду то ҷои аввал, ду ҷои дуввум ва ду то ҷои саввум. Ба ҳамин шумо барор мехоҳем, шитобед ва дар ин озмун иштирок кунед.